Ассалом гу, Сиёвуш. Ассалом гу. Чӣ барам авсисто? Салом, дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Ҳамҷода монша. Ман ин субҳи саҳар кати кухнида фақат ман ҳозир манин контейнерое ки аллакай ним будан, гӯем, тамом шудагӣ ҳастанд, ҳамаша шушта, тоза карда, хушк кардам. Ва инҷода бринҷа, ман ин макарона гирифтам, мана иқа шуду бо иқаи дига шуд, гӯем, як кило гашт. Ва инҷода бринҷ гирифтам барои ширбиринҷ тайёр карда, ва бо инҷода каме мастоба тайёр кардам. Рости гап, обеда ҳеҷ чи набуд. Баъд гуфтам, ки хубтараш ки ҳамин обедӣ тайёр кунам ва бегоҳ ҳам шомда мастоба мехӯрем, барои ки дирӯз ош буд ва нахостем ягон чизи сахт кардан, хӯроки суюқ кардам. Сиёвуш, ва ман инҷа ҳамаша порядок кардам. Рости гап, тоза кардагӣ нестам, мехоҳам ҳамаша як бор уборка кардан, лекин шавҳарама интизор, ки кай полка месозанд. Ман ҷуда бринҷи майда хеле кам буда, ин шанбе бозор насиб бринҷи майда гирам. Ва гречка якташ да инҷа буд, ман мани баночкада гирифтамша, барои он ки хеле банкаҳо бисёр шуда. Ва яктаи дига як литраи калони хушрӯш буд, лекин афсӯс, ки вай ин полкада нағинҷидак, дарози бад камтарам хе дароз буда, камакак. Барои ҳамин вай хушрӯ буд, гӯем, вай да пурра гречка ҳамаш ғинҷид, а инда ғинҷидак, бо камакаки дигаш зиёдтӣ кардак. Ана мехел хушрӯ порядок шкаф. Сиёвуш, ва бо ҳозир мехоҳам, ки равам ҳамомхоная пурра тоза кунам, уборка кунам, барое ки аҳволаш беҳад бад шудагӣ аст. Ва ман инҷа беспорядок, чӣ хеле ки мебинен, фақат банка, банка, банка ҳастай. Амон интизор, ки кай шавҳарам полка месозану ва ҳама банкаҳо ҳамонҷа меранд. Ман инҷода низ ҳам хел банка, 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 гӯем, ман ҳама хел. Барои ҳамин, чӣ хеле ки гуфтам, интизор. Инҷода низам хел беспорядок. Инҷода хай дегу кастрюлю ҳам хеле чизо мондагӣ ҳастанд. Ана мехел мехоҳам як бор пурра уборка кардан ҳама ошхоная, лекин намедонам, ки кай мешавад. Ба фикрам, баъди Рамазон, барои он ки шавҳарам мегӯяд, ки кае ки Рамазон бирод, баъд ман полка месозам, барои он ки ман наметавонам полка сохтан ҳам рӯзадор буданда. Ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, ҳамомхона аҳволаш беҳад бад ҳастай. Ман вай вытяжкая гуфтам, ки кушоен, лекин афсӯс, ки гуфтанд, ки намешад, вай дарунаш сим дорад. Короче, як галачи гуфтанд, ҳам хел тоза кунед шаб. Ман хостам, ки даруношам пурра тоза кунам. Анама хел ҳозир ман тез тез пемолюкс ҳама чиза мегирам, мебиёрам. Мана перчатки, ҳама чизо овардам, тоза мекунам, спрей мечошам, мемонам, ша меистад якдам, баъд вай мекунам, баъд як ним соат пас мебиём, баъд уборка мекунам. Хонаҳо як бор пылесос кардан мехоҳам, як борам хел пурра пылесос карда бромшона, баъд якбора пылесосам шушта, пылесоса шушта тоза кунам. Ман ана хел. Сиёвуш ист. Дӯстони азизу гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, ман ҳамомхонаи аллакай пурра тоза карда будам. Мехел имрӯз дароз, рости гап, ман беҳад бисёр ин ҳамомхонаи шакида то потолокко шуштам. Чӣ хеле ки мебинед, ялқаз кардам кафелоша ва вытяжка низ намондам. Вытяжка не, ва чӣ буд номаш, умуман хай гӯем, вентиляция. Вентиляция ҳатто ман кушодум худум полностью, пурра даруноша ва топтякша. Беҳад душвор буд тоза карданашу дарунаш, барои он ки уқа кушода шудагӣ неста, чӣ хеле ки мебинед. Лекин ман ҳамин чӯбча катию, зубной щётка катию, ҳама чӣ катию шудам шаки, то ки тоза шавад. Кирои кушода пушт чизота, ботинкота пуш, рафтем. Ва чӣ хеле ки мебинед, инҷа оста. Оҳ, худой, хайда, попота пушт, Сиёвуш. Ва инҷаҳоя низ ман полностью холӣ накардам, гӯем, тоза кардан, ҳамаша даруни ман ин шкафда мондам. Чӣ хеле ки мебинед, ин шкаф низ полностью порядок шудаги ҳаста, ҳамаш хушрӯ. Ҳама чизое ман ҳаминҷода мондам ва ман ин чизоя фақат танҳо барои дастрӯшӯя инҷода мемонам, тамом, мондаги чизоша гирифтам. Анам хел кафелои низ шуштам, оинаи низ беҳад шуштам, тоза кардам, 10 бор шуштам шаки, то ки яқаз кардам. Васадилда айманатен вай барои полшӯӣ. Анам хе мо тез акун равем, ки вақти садик буда. Охай, тобуште, тобуште, хушрӯ каш аввал попоша, попоша каш, хушрӯмон, попоша каш, о, каш аввал попота. Ана мехе хушрӯмо рафтем. Ба бинен, Сиёвуш лунҷош чиха саб сир шуда, пухтай гармида. Ма бутылката гирма. Хайрият, ҳар ду бутылкаҳода об гирифтам, барои он ки ҳаво гарм неста. Ҳаво беҳад, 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 беҳад гарми ҳаст, ки ай ҳамун хона то ҳаминҷои, дӯстони азиз, ба зур омадам. Ай гармия гӯем, дер мондаиста будам, не ки ҳамин оста оста омадам, барои ки ҳавои гарм тез раҳ гашта умуман намешад. Шикастша ҷо Нилуфара гирифтем мана. Бисёриҳо пурсидаистанд, ки моҳои Нилуфара бофтанаша нишон тиҳен ё ки худтон мебофен, кӣ мебофад. Ҳама моҳои Нилуфара ман худам мебофам. Бинен, ҳами саҳари бофтам моҳоша, аллакай бинен, чӣ хел кушода шудагӣ ҳаста. Ҳа, намехел ба чӣ гап шуд гӯен. Мо ай хона биромаданда Сиёвуш чӣ кор кард? Сиёвуш ботинкоша пӯшад агар, тамом, ай даҳани дар дасти дара тақ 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 карда меистад, ки дара кушоемша. Кушодаму гуфтам, ки чизома дар сумка монаму, коляская гираму, биром. Ман гӯем, хай, чизома ай сумка гирифтам, ки телефон шуд. Шавҳарам телефонро бардоштаму ҳам телефон кати гап задаму, ҳам чизора вай кардам, коляска ино бировардам, дара қулф кардам, биромадам. Коляская бинам, ки Сиёвуш скамейкада нест, барои он ки ман гуфтам ша, ки скамейкада шин, ҳама вақт мебуродам, скамейкада мешина. Не ки бинам, ки нест. Пеши подъезда кӯдако бозӣ доштанд. Ман гуфтам, ки анҷа кӯдакча биромада. Гуфтам, куҷо рафта? А инҷа кӯдакча набиромада? Гуфтам, оз якта бача, гуфтам, ҷинс пӯшидагӣ набиромада? Не, инҷа ҳеҷ кас набиромада, гуфта. Ман фикр кардам, ки тарафи боло лестницаҳода биромада. Хавотир шудам, то панҷум этажа биромадам, нест. Гашта фуромадам, ис рафтам, ус рафтам, бинам, ки аллакай пушти вай рафта, доми пешангӣ магазинча нест, магазинча рафтиста. Да ҳам хел хавотир шудам. Дар ҳамин муддати як ду се минут гӯем, сарам ҳам хел вайрон шуд. Агар ки ҳамн кӯдако чӣ хел ай пеш ҳамн кӯдако гузашта, ҳамин надида. Пеши подъезда як гала кӯдак будак, бозӣ доштанд. Нахоҳ ягонташ надида бошад, ки Сиёвуш биромад, ай пешон гузашта рафта. Ман гӯям, ҳам хеле агар ваё мегуфтанд, мо надидаем, намедонем мегуфтанд, ман тарафо мерафтам. Панҷум этаж биромадум, гашта фуромадум, беҳад. Хай, сухариша хурдеста, намехоҳад. Моша, мо носкиёмона кашидем, чӣ хеле ки мебинем. Сиёвуш мана. Ана. Диден хаян короша. Чин Нилуфар даруни агарот да партошона. Вай у замин да рехта бо онҷо да як тай дига ҳаста вайша гир. Дина сухарӣ гирифта будан, ҳамаша нахӯрдан, даруни пакет да мондам шуна, оз гирифта овардам шуна. Ана мехел қариб ки Сиёвуша гум кунем. Сиёвуш ма вай бинед чӣ хел сып сирх шуда, ям хел гарм ки да гармӣ биниёи ман маҳкам шудагӣ ҳастанд. Худи мегӯи аллергия бали чия ки биниёмам пурра маҳкам. Парто ман ҳаминҷо дрни вайда парто. Птичкаҳо мебиёнд мехӯранд. Охай гир мана бо ҳаста. Мана дадаш омадан. Дадаш футболки остин дароз кати, туфли кати, носки кати. Чӣ ҳоли пожар шудагиста. Ҳамин бача ки бошад ту, ки бошад ту, ки? Шумо пирог хӯрӣ омадиед? Шин хӯр, шин. Шин ҳаминҷо да бад хӯр, хушрӯ шин. Сиёвуш? Хушрӯ шин? Мағзи нон накара хӯре, на? Ман простинои сиёвуша алиш кардаги ҳастам барои мин пеши стиркада простино. Ба мазза буда сиёвуш? Дадаш то ҳол наомадиянд, шом дер шуд, соат 8 шуд, камтар коршон буромада. Хӯре. Ҳа, маъқул нашуд сиёвуш? Чӣ ба? Хай ин варениша нахӯрти инҷа шагаз. Маъқул нашуд? Апаш мехӯра. Чӣ ба намехӯрӣ? Вай. Инам вай вкусния, ҳам зардолуш ба фикрам вай кадан. Бинен ҳамсоя чӣ хел пироги хушрӯ овардан, чӣ хел падём додаги беҳад пирогшон хушрӯ омада. Овардан ози шавҳарама интизор ки биён, баъд якбора ужин кунем. Дар Сиёвуша соска шате ҷонана ҷогаш буромада хоравад ин. Сиёвуш имрӯз беҳад барвақт хестагӣ буд. Уже маълума ки хобш омада. Манам хел дӯстони азиз, ман бошад ози гушнагида ях кардам, шавҳарама интизор. Нависен ки шумо дӯстони азиз як хело ҳастанд, фарқшон нест, масалан ужин кардан мегирад, аммо ман хел намехоҳам худам тоқа шишта ужин кунам. Мехоҳам ки кати меом кас бошад, барои миждат мекунам кай шавҳарам ай кор биён, ҳама каса шишта ужин кунем, ё ужин, обед, завтрак умуман гӯем. Мехоҳам ки ҳама каса боша, хел тоқа намехоҳам, тоқа умуман намефурад ягон чи хӯрдан. Ҳама каса бошем, дастархона хушрӯ карда партфта мехӯрӣ ба ҳазур нағза. Ана мехел ман мехезам либосҳоя таҳ кардан дар кор, ҳамаша ҷобаҷо кунам, баъд тамом. Ана мехел дӯстони азиз, рӯзи мо имрӯз ҳама хел гузашта бе ҳичи. Рости гап имрӯз офтоби гармда, намедонам ки ҳоли моҳи апрел ҳама хел ҳаво гарм ва тобистон шавад, агар ман чӣ хел мерам садики хел ҳавои гармда. Соати бо ито мо соати 4:30 баъд меброем ки ҳама хел ҳаво беҳад гарма. Анам хел дӯстони азиз, хайр то дидори оянда. Дар паноҳи Худо бошед, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. Раҳмати калон ба ҳар яке шумо ки видеоҳои моро тамошо мекунед, комментария менависед, суханҳои хуб менависед. Раҳмати калон дӯстони азиз, хайр.